Хушбахт шав, Нурия, хушбахт шав, ҳатто ба андозае хушбахт шав, ки мо ҳеҷ нашудем. Ана ҳозир ҳама чӣ хел як бемории рӯҳӣ доштанатро диданд. Алмос, йигит, илтиҷо дорам, ба ман ёрӣ деҳ. Аз барое ки он мошинро ту мерондӣ, ман туро намебахшам. Ба ман нигар, ӯро хушбахт мекунӣ. Модарат чӣ нақшае мекашад? Иҷлал, ба модарат диққат кун. То охири умрам ягон лаҳза, ягон лаҳзаашро фаромӯш намекунам, ҳеҷ якеашро, ҳеҷ чизашро. Ба ту чизе гӯям, ҳамонро мекунӣ. Каллаи он лухтакҳоро Алмос канд, аммо ту канда будӣ. Ҳаргиз раҳо намекунам. Қисматҳои навбатия шоми ҷумъа ва шоми шанбе соати 21 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм.